Дӯстои азиз, салому алейкум. Чӣ хел десен? Итела 72-ро ина бовардем, ина видео карда будем, ки Итела 70 ам хеле пага мебиёд, худо хоҳад. Ина имрӯз Итела 72 омадан, нигоҳ кунед. Итела 70 омадага, ина оперативкаи 12, 156 гигабайта ва AMOLED экранша. 156 гигабайта экранаш боша, 6.6 дисплей, ҳама чиз дорад, отпечатки палец. Хубтараш телефон хиша нишонтон тиём, нақсарай. Ина телефонча худаш. Так. Ина телефонча худаш упаковка кардаги, ҳама чизаш ҳаста, телефонча ина мекушем. Ина 128 ҳаста, 256 гигабайташ ҳаста, комплекташ ҳама шахеле, фақат памяташон фарқ мекунад. Нигоҳ кунед, 8 ба 128 оперативка шай ва то 3 плюс 5 оперативка баланд мешавад, экран размер 6.6, 5000 маш батарейка дорад. Дута сим-карта мебарад, ҷои экран, отпечатки палец дар кнопкаша, пас баландкунак дорад. Ва дар қисмати боло ҳеҷ надорад, чӣ дидестен, дар қисмати поён ҷои зарядник, ҷои наушник, микрофон ва колонка дорад. Ин хеле дизайн хатияй ва дар комплектация бошад, чехоли ин хеле прозрачный мебурояд. Ина чехолшам мезанам датона, чӣ хеле дизайн. Цвет сиёш набуд дар фурӯш, ина цвет сиёшам овардем ва дигар расцветкаҳо шуда дар витрина мондагием, ина нигоҳ кунед. Ина цвети сабзаш, цвети кабуташ ва цвети голдаш. 128-гаш 8000 рубл, 256-гаш 9000 рубл. Доставка ба ҳама шаҳрҳои ҳам Россия ва Тоҷикистон дорем. Имрӯз бошад санаи 20-уми моҳи август соли 2024. Мисол, нарх наво ҳозираҷа ҳамин хелай. Ака дан будущий чӣ мешавад, ҳеҷ гуфта наметавонам. Бемалол заказ кунед, ки 50 дона омадаги, ҳамаги 50 дона. Бисёр бад нестай. Худтон эҳтиёт кунед, магазини Реафон дар хизмати шумоай.